اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني كله. اللهم لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз баҳри шумо пасудаҳои навм абзор мекунам, пасудаҳое ки барои нияти хонаҳои навм харидагим. насиб иншоаллоҳ имрӯз пагаҳ хонаи навма мегирам, навор мекунам, баҳри шумо мемонум, мебинен. мумкин бисёри шумо надонен, ҳозир ма дар як қишлоқи шаҳри Оренбург зиндагӣ мекунем. Оренбург ай мо бигем 3,5-4 соат дурай. мо дар як қишлоқ зиндагӣ мекунем. райончаи майдача дора, ҳамонҷа хона гирифтагим, хонара арзон гирифтагим, ба ремонту ҳамаш 1 миллион ғалдагӣ буд. имрӯз ки баҳри ма худованд шароити хуба муҳайё кардагия, кори ма нағзай, пули як хонаи фасони дигаша кор кардагим. иншоаллоҳ имрӯз пагоҳ хоная мегирам, як ҷоя бо мебинем. И пасудаҳоро барои нияти хонаҳои нав харида овардам. рости гап ё ҳар рӯз ҳамин пасудаҳои нав ба нав дар Тоҷикистон буромадаестай. ино бигем ки моддаҳои охири буромадагиша, пештарҳо буромадагишам ай ҳозира бад нест, ҳамаш хушрӯай, лекин бо рӯз ба рӯз хушрӯ буромадаестай. ино сиёҳ намешаванд, намедонам чӣ хели пасудае ки сиёҳ намешаванд. И детае ки ҳозир ма шумода нишон додам, ино барои қошуқ, вилка ва қошуқчамонакай барои рӯи дастархон ба зебаки хушрӯай барои ҳаррӯза истифода бурданам, истифодааш мебарам. барои ба ҷо кардан нагирифтам ки мақсад дар ин Россия ҳар рӯз мо меҳмон надорем, дер мебиёд хонаи мо меҳмон. ана иншоаллоҳ барои обычни зиндагимон оро торо дода бигем фасонака када дар дастархони хушрӯям бо приятное шиштану хӯрдан, дигаргун кардани зиндагӣ. ба фикри ма ҳамин ҳамаш ба ҳамин нозукиҳош, зебоҳай ҳамаи мо дар ин дунё меҳмонем фикр мекунам. ана мехе тамошобинони азиз, ва ба як саволи апаҷони азизмон мехоҳам дар ҳамин ҷа ҷавоб диҳам, барое ки бисёр ҳам таъсирбахш буд суханош, бисёр ҳам мумкин ки мара намедона ин суханҳое наистагия, лекин ман хафа нестам, просто мехоҳам ба саволаш ҷавоб диҳам. барои тиллоҳое ки ман мекунам, мегӯянд ки мақсад ту нодидаи ту ҳозир бисёр мақсад дар як наворум сепичкам ай болои эмпирам омадагия, ҳоли дар ҳамин наворам ҳамун ҳастай, ҳамун сепичка ай болои вайм омадагия, либосам омадагия. ана это через чёрное истай тахта нишон мети. Действительно ман надоштум нав харидагӣ. ман нағз мебинам, ҳамаи зан тиллоро нағз мебинад, лекин ман нағз мебинам ҳамин як кардан ҳамин тиллоро. зан мехоҳам ки мақсад тилло куна, хича хушрӯ нигоҳ куна, либосои фасон пӯша, ҳамин чиза ман действительно худам нағз мебинам. краскаи бисёр кардана, лабои сипсирхи ихалия ман нағз намебинам. груби мешава хиёл мекунам, лекин ман нағз мебинам. ҳастанд шахсоне ки ҳамин чиза мақсад як аз краскаи нағз мебинам. ман ҳамин бигем ки нормально принимат мекунам. ҳамон одам ҳамон чиза нағз мебина мекуна ва маям ҳамин чизаро нағз мебинам. надоштум, лекин ман кор кардам, меҳнат кардам, харидам, мехоҳам ки имрӯз бикунам. барои ҳамиқа беҳуда нанаисе гапҳои ҳархела. набуд намекардам, ҳаст мекунам. ва ман барои одамое ки доштанд бахилӣ намекардам. ҳавас мехӯрдам ки худо барои мара ирам доди, барои мара бите. фақат ман ҳамин дуоро мекардам ки ва иқа хушрӯ худо тидам додай мадам тия. фақат дуо мекардам. шумоям дуо кунед, метиятуна шахсоне ки надоред. шахсоне ки ҳам хи гап менавист ки мақсад фалон кас надорад, тия дидая ки баъд ту изона мекашӣ, вай ай рӯи ту зиқ мешава. зиқ нашава, ҳавас куна, кор куна. беҳтарин кора имрӯз баҳри мо мана компания фабили кор кунед, соҳиби ҳамаи чӣ мешавед. ва барои чашмои ма бисёр менависанд. чӣ хели линза мондагӣ? Линза нестай, чашмои хидмаи валлоҳ алам. ягон линза дар ҳаёт мондагӣ нест. ина тамошобино хулоса чапа ва роста туғри када ростшон кардам.
ё аи паракушон бо болтак доштиян ҳуй мекади хушру маҳкам мекади иш ай витринаш бидай пури чанг буд тозаш кадам сёраонои хеле хираҳакаю иш кай упаковкаш бигем маҳалламай чихе блестет кадастай айнай қошуқ монақша бине чихе мошоаллоҳ ҳай ана посудаҳои нави ма худо илоҳи намака дар хонаҳои навам дар рӯзҳои нағз истифода барам. Худованд ҳамаи шуморо соҳиби хона кунад, шахсоне ки бехонае. Худованд файзу бараката дар хонадони ҳаматон бирезона. Худованд ҳамаи ҷумла муъмину мусулмона ба орзуҳои некшон бирасона. Чӣ орзуе ки дорен, занҳои азизу меҳрубон ҷомаи амал пӯша. бениҳоят шод ҳастам ки бо инамихел имрӯз соҳиби инамихел посудаҳои фасон гаштам барои хонаҳои нав. Насиб иншоаллоҳ дар хонаҳои нав видеоҳои нав ба нав шуморо интизора кӯшиш мекунам ки ҳар рӯз барои шумо видеоҳои хубу ҷолиб кунам ки шумоям шавқманд шавен ҳамроҳи мо кор кунен зиндагитона дигаргун кунен шуморам чӣ хеле ки ма ба ҳамаи орзуҳое ки даже дар гӯшаи хаёлам набуд расидам шуморам ба ҳамин рӯзҳо бирасен омин. имрӯз омадам магазини торто иншоаллоҳ як торт мегирем. имрӯз хонаи апам меҳмонӣ мерам. ана и уже хонаи апамай апам гӯш бирёни тоҷикистонӣ кадай кати картошкама нағз бибинем шира дорак мебияку салато бигем ҳама чи 100% ба маза барои мо иштиёи таом барои шумо низ ҳамчунин кстати торт беҳад ба маза мана бинен мобайнаш чихе хушрӯ торти ба мазаи свежи бидай. тамошобино ина бо закази ма ай любимый Василёк омад заказ кардам. ҳар вақте заказ кунам сразу бо заказ мекунам. И карат ай ҳамун простим подозряник повторно заказ кардам. Апам да маъқул шудай чиққа барои апама у карат нияти хонаҳои нав када гибдам аки иншоаллоҳ вая уже рӯй кардам бигем тарафи хонаҳои нав монаки анаки ира рӯй мекунам апам да ба ҳам упаковка кушодаги ба чихела одам да намефара упаковкаш кушодаги бошад ба миге ки ҳуй кард ба рӯй кард и карат ҳуй накарда ҳам хел рӯиш мекунам. ҳозир мебинем иҷа на танҳо простим подозряник иҷада бисёр чизо ма заказ кардагим ҳозир рӯй карда мебинем якҷоя. Так ҳозир ёша ҳуй мекунем мебинем качествоҳош кати баъд простиноя естественно ҳар як боре ки гирам то да диван накаши хушругиш маълум намебиёя. майкои Фотима рости гап безепшта гибдан чихеле кӯдак мерезона уже доғошуна меравондам ки уже безепшта гибдан баъд Фотима да моҳош дароз шудага платья хушрӯ мезепаша якчанда платья заказ кардам беҳад арзона 190 чандия 200 чандия хулоса майкош 193 рубли беҳад арзона ҳам бо качествош хеле чихе бум хебеяй мулоима кайда хали резинка шолк хали неста чакои Фотима у карад ай заказ кардам ку бая ҷиянам дароӣ кардам бо Фотима да ай сарака заказ кардам мана ба куртами либосои любимый Василёк качествоаш ку супер баъд паҳмишта хали паҳмаки хушрӯи хали ҷиқида намеиста одамда ода и майкачоя барои Муҳаммада мактабашда заказ кардам майкачакош ана бачам фарбезда чхалидаки майда шудиянша я Фотима да дута Фотима да заказ кардам дута Муҳаммада инамига дута Фотима да дута Муҳаммада 4 та заказ кардам ҳамаш инам халияй я мулоимаки хушрӯакай иҷа бигем бисёриш ай Фотима ҳай барои ки Муҳаммад Мустафо уқа либос ҷазир намекунан ёда гирифта будам ай пиҷамара барои Фотима барои садикаш гирифтам. Фотима пиҷама ята дорад дар онҷа мепӯша ятайгаш калонайша ана ия размери Фотима 104 айдам 104 чотки меисташа ина я гем ки хали начос дора кайтани ки бад нестай барои ҳамин вақто барои садик абето мепӯшонашуна шам ҳами хеле ғавсака кай барои ҳамин маҳалда ҳами ҳозир пӯшидаашанда
اینجا حاجی دیگه خمام نمیدونم دیگه فراموش کردم چیز دست کردگی بودم حاجی میبینه اینجا فقط مایکه ها فقط مایکه اینجا مایکه هاشون 193 روبلی ای دخترای عزیز اپا و خواهرای عزیز مهربان ملایمیش ما گاب ندارم خیلی بیایو خیلی ریزینکه نیست گودا گرم نمیشه و عرق نمیکنه سمی گلانی تنش نمیخروشه به حد خوشرو میسته نما 4 года 104 Фотима размериш 104 110 уже колонна да Фотима да همه اینم یه حوزی 104 чтобы دختره که ما علیش کده پوشه منه цветой همه روشن خودم ناز میبینم سته 100% ایشه سته باید بروکچه شورتکچه برای تویستانش заказ کردم شد колготка кати естественно من نمیپوشونم پوچه لیچکتی نمیپوشونم просто махкул шид من заказ کردم برای فاطمه جانه میسته بعد برای خونه های نامونه پالاتنس заказ کردم پالاتنس های کهنه اجاره نمیبرم پالاتنس هاش هم گاب ندارم به حد خوشروان ایجاد سته های من اینو ای ایش یتش ای محمد میشوه обузи کنکش یتش دسترو قوخ کنکش میشوه یتش پوچه قوخ کنکش میشوه انا ایش ای مصطفی هر دشته یک تگی کامپلیت заказ کردم انشالله ای کرد با فاطمه ده заказ میکنه جده تکالون بده مصطفی ده اینا مخیرونی و پیشه کالونیش دم کالونی خوشرو کالونی فاسون اینا ایش شنبینه چه خوشرو فاسون مخیرونی так این 100% хлопок на истеге. Самое главное пахтаги чхебо шроев пахтаги хмон. Ана хози паймекна Мухаммад телефона каптаги бит штатив ма уже рой кадагем. Неста штативим дайча. Насиб иншаллах чмекнам. Хози простыня диванда кашидан нишон метим туна. И дыташ барой подарка хай дыташа хуй намекнам. Укарат нишон дадаги будам, а дытай дигаш новинка хай иноша хуй мекнам нишон метим туна. тамошобино мошаллоҳ ия бинай хушруги простина ҳол ба ман утюкш кадаги нестим утюкни чанд қадар ранги меги ки гили зинда ҳам фасонак истодагиай материалаш как обычно фақат паплин заказ мекунам инаш наличкаш 50-70 и худаш болош анаи халина дарунаш ина халин необычный аҷоибот фасон оро додагия мана простинаш дута миналочка дорау якта простин двухспальни евро 2300 чанда инамира ҳози магазин барай бини 4000 кам нестай 2000 синтетикаи риштакашакайку анаму халия аҷоибот фасон пушаймон намешад ин якам бур нестай ҳама авлоди мо уже аи заказ кардан ҳар вақте видеои мара бинан апам янгам очам ё ҳамаш меган иш маҳқул шида иш заказ ка уш маҳқул шида иш заказ ка ҳама ира мо барои худам заказ намекунам барои худаш табормунам роӣ мекунам шанс ҳаст шароит ҳаст роишон мекунам ана ҳози вайша мебинем клоша бинем машаллоҳ качествоша вообще олиҷаноб супер кадомит ки наметонен заказ када ами ютуб будроен как заказать любимого Василка видео хош меброя силкоша ҳама вақт ман да якам комментария закрепит мекунам дроен заказоту накунен шаймон намешава вообще копейка чизош арзона мана мегида танаи ҳами болишта духтагиай и дивани бо ҳоли ҳам бо майдай айду тараф нигаҳ кунӣ чанд қадари зиёди дура калоништа гап нестай ана тамошобино дуюм простинам иш чиста ай хидмай и простин барои хидмаи духтарам қай духтарам кумо якҷоя ховем
духтар бовар кунед бо тамом дигаре бачаам хубай бо духтар беҳад меҳру муҳаббати духтар бо нозукиҳои духтар дигараам қад дӯст медорам. Духтар ман хаёл мегӯянд ки ҳама фарзандша дӯст медорад. Ҳама фарзанда дӯст медорӣ, бачарам дӯст медорӣ, духтарам дӯст медорӣ. Ҷои ҳар якташ меҳру муҳаббати худша дорад. хай худованд кулли фарзандои моро дар паноҳи исматаш нигаҳбон бошад. Ана инаш иншам чиста папленай инаш инам хали надписи I love you only love наистаге короче уқа хондаи созам наметонам. Инам хали сердечкоҳо кати барои духтар ман ина заказ кардам. Хайна 25 евро заказ кардагим. Инам калонай беҳад калонай. И дивани мо мегӯм ку майдаҳай даронаш бигем розови. Инай хали абеданаш хали вообще зур придумат кардагиана беҳад хушрӯ аҷоибай рабни чихе мулоимай ҳам хебеи мулоимака ҳоли этикеткаша нишон диҳам ку мана двух спальни так 100% хлопок дидена. Ай магазини интернет-магазини любимый Василек заказ кардагим. Двух спальни 178 ба 215. Дидена? Состав 100% хлопок. Метонин ҳамаи силкаҳоша якон комментарияда закрепит кардагим. Хо телеграм шон кати худ дроен, хо инстаграм шон, хо эмайл шон кати чӣ хеле ки дроен ранги ҳами компания Фаберлика медроен. номнавис мекунен худтона адресотона мезанен ана пул чӣ хеле ки маъқулатона пул шамха интихоб мекунед ду намудуҷа меброя расшод мекунед тамом беҳад осонакай зато нигоҳ кунед да 2300 рубл чӣ хел простин подъездяники фасон мегиред. аҷоибот качестваш аҷоибота евро любой магазин да шумо равен бинед и хели нарх кати намеёвен. ана ин байша ма кадомша заказ кардагим 50 ба 70 борика ки дароза агар 70 ба 70 кунеш мо подваеш налочкаш калони хушрӯай 4 кунҷаи калон мешава. Ина двухспальни евро ягон магазинаш мо ба ин нарх ба ин качества намеёвен. гарантия месим бовар кунед. ма ҳама нархҳоро дидагим, ҳама магазиноя гаштагим. нашод ҳами простин подъездиарник. Сад афсус ки Тоҷикистон доставка надора. Бисёри духтаро менависанд ки Тоҷикистон доставка надора. Не охи интернет магазин фақат дохили Россия дай. мушобино ҳазор раҳмат ба дастгириҳои шумо. ина мо соҳиби ина мехай бигем чизако мешем, заказ мекунем бо нархҳои арзон дастрас мекунем барои худмона. ҳамаш ба дастгириҳои шумо. раҳмат ҳамаи шумо да. имрӯз тамошобинони азиз мо кати апам сафар дорем шаҳри Оренбург. ба хотиртон боша апай ма документ ҷамъ кардаги буд 5 сола да спортаги буд. ма айрӯи очам паспорт гирифтагим. апамам кӯшиш кардиста ки айрӯи очам мегира иншоалло ирӯз пака паспортча барои ҳамин даводав карда буд. 5 сола да спортаги буд. 3 моҳ агар хато накунем ина 3 моҳ да ответш буромад. я шаҳри мо ки чӣ хеле ки мо да қишлоқем бигем акмо бояд ки ай шаҳр равем 5 сола получат кунем. ана имрӯз апа мана видео кадай ма ба фикри хаёли худам дара гап зада дакаса чахчах када 3.5 ё 4 соата хато накунам айрӯи 80 соат фақат ҳай кадагим. ай зиёд камтар уже метарсам. я бори 120 афгон кадаги будам. қариб на встречка бигем мошин да мезадам. ҳавай ай ҳамрӯз тарс да дилам камтарак шидагиай. бо хай кам аҳамият намесим хидмат бигем ки ранги мардако бақувват мегирам. ана имрӯз мегем ки насиб иншоалло 5 солая мегирем мегардем. кати апам чиста ад души кӯдакоя шавҳари апам нигоҳ дора. ҳамин моменте ки уже мо рафтестем кӯдакои ма да садик буданд. где-то мо соато 1 буромадем. иншоалло туда обратно мегем ки 8-10 соат мешавада. баъд шавҳари апамам гуфтем ки бегаҳ рафта кӯдакои ма ай садик гира. кӯдакои ма даташ да садик муҳаммадҷон мактаб да бигем уже ҳами кӯдако кати шӯи апам чихе бигӯм
кӯдакои худаш чӣ қадр сахт омӯхташ дагианда. язнамам нағз мебинад, кӯдак нигоҳ кунӣ, кӯдакоша нигоҳ мекунад. инам хе раҳрура ки намедонист, нав омадагиай ай Тоҷикистон, нав пропискаш кардагием, барои ҳамиқа худам апама бурдум. баъд ҳами раҳда аз кӯдакӣ суҳбат карда, гап зада рафтем. баъд ҳами навори гузаштагида ма ҳама вақт ку миннатдории хидма бепоён ба ҳар яке шумо мерасонам барои комментариҳои нависагитон. якта апай хоҳарай намедонам нависиян ки мақсад якба ма условия мондагӣ бошумда, условия мондагӣ бошум ки ҳами шавҳари ма дуюм зан гирифта, ма буромадам рафтам. Не, ма намегум ки рашк надорум, ҳамаи занак рашк дора, лекин ма условия мондагӣ набудам барои зангирии шавҳарам. ҳамин хел шуд да, ма наменолум, ма намегуфтам азоб дорам. ҳозир я апай дига монаиста ки ма 10 гова нигоҳ мекунам, ма ҳамиқа зиндагим сахтай, и вазифаи мо занҳояй дар ягон ҷои Қуръон омадагӣ нестае ки вазифаи зан 10 гов нигоҳ кардан боша. 10 гова нигоҳ мекунем, ма намегум аюташ намебурем, пока мо ёшем намефаҳмем, нигоҳ мекунем. лекин оҳиста оҳиста уже ма ия ай таҷрибаи зиндагӣ дидам. ҳамин шахсоне ки кори вазбин мекардам, пага касалӣ мешӣ, фарзанди худат дар кор намешӣ. ҳайфи шавҳар, фарзанде ки ба ҷону ҷигар нигоҳш мекунӣ, дар кор намешӣ. ма ай ҳами мегем ки мактабхоним, ҳоли шавҳар кардагӣ набудам, дар почаҳом варикоз доштам. аллакай варикози почаи ма буромадагия, ма бисёр рах гашта наметавонам, камтар бисёр гардам, аллакай почаҳом варам мекунад. ҳоли насиб иншоаллоҳ ма як навор мекунам, полностью бигем ки ҳаёти ма чӣ гуна буд ва чӣ гуна ма барои чӣ ай хонаи шавҳарам буромада омадагим я шаҳри дига ҳаёт ба сар бурдистам. имрӯз пагаҳ 1 сол мешавад. ин нията ма дорум дар дилам ки ҳамаша спокойно шита рӯ ба рӯ бо шумо суҳбат карда, дар ҳар як комментарияи шумо чиста бигем ад душӣ ҷавоб диҳам. иҷа боша, аллакай мо расидем. тамошобинони азиз, то охири навор бо мо бошед. албатта шумо дар кафе узбеко омадем. ина ошона дар алов мекунанд, ош, самбусаи дедонӣ, ҳозир шашликам заказ кардагием, сальёнӣ, помидор, бодринг, чой гармак. инам хеле кафе беҳад калонае, самообслуживание худат миёри ҳамаша. инам хеле иҷа омадем бигем ки як магазини тоҷикора дидам, маъқулам шуд ҳама чизои тоҷикӣ. апама гуфтам ки биё рафтем камтар майда чайда харид кардем. омадем мағзу, чормағз, чойник, лаливу ҳамаи чи харид кардем. хулоса ад душӣ ма нағз мебинам. чойнико беҳад арзонем, чойнико 200 рублӣ, пиёлаош 90 рублӣ, хато накунам. ҳами як чойник 4 пиёлаю як косаи я лалиам хали 1000 сум, беҳад арзон. косаҳош 200 рублӣ ё 150 рублӣ буд, хато накунам. фаромӯш кардам дига. ана хеле харид кардем, вақтомон хуш шид, кормон буд, чӣ сами главни 5 солара гирифтем. ана ки ай иса ба фикрам уже мо шабда мемонем. иншоаллоҳ ҳозир уже раҳи сафар мебуроем. на косаҳо нафтум 150 рублӣ коса, 4 коса гирифтем. ино дуюним ҳазорӣ бо майдакам бинен, айма калонан. ино бо беҳад майда. анамин набор 1000 рубл, анамин наборе ки тайёр кардагиан 1000 рубл арзона. лекин посудои узбекӣ ма нағз мебинам. ҳами глакош, ҳами кафеҳо мерику мебиёранд, чихе хушрӯаканд, мошоаллоҳанд. барои тӯи марака аҷоибот фасонаки хушрӯанд. тамошобино, хулоса коромо набуд кадем, абрат намерем ака хона. ин иҷози писёрочка дуромадем, ягон напитка гирем барои раҳмона. бо чӣ бигирем? Я морожник мегум бигирем, морожник. Ҷо боша морожникошум. уже ҳама ҷо солинави хушрӯ кардем. приятно. я чипсам бигирам. чипс лейс.
چخالیشه بگیرم. نمیبامون زیره بکنیدی یا تخدمده یا تأفهمده انا با مروژنک یک جنینو رو بینید بخشای حلال باشه که بگیرید. نیست مروژنک دیجا. من مغازین پیش خونه برای فاطمه را سیر گرفتم در کره. سگون شکلاتم بگیرم. شکلاتی воздушный سفید ناز میبینم اینه. چیپسو با میگه آتانمه. Так, با چی بگیرم؟ با چی بگیرم؟ ایجا علاقه برومدیم راه ده نمازو را خوندیم به طورت اومده بودیم. الحمدلله ما کوشش میکنیم که این نماز ما قضا نکنم. ای بگیم که وظیفه ای همه مستحکمیه که من اوجه در قلبم جو کدگیم. در هر یک نماز ما دعا میکنیم که خداوند باز هم مهر و محبت اسلام در دل ما بگیم با قوتتر بسیارتر بگردون. کوشش میکنم که نماز قضا نکنم. انا حرکت دارم که فرزندام هم به امیر راه راست هدایت کنه خداوند. کوشش دارم که اینوی هم همه وقت نماز خونن. بچه هم خیلی محمد جان الحمدلله روز پا علاقه نماز خونی سر میکنه. انا میخواه تماشابینان عزیز همه وقت من در حق شما دعاگو هستم. در روی جای نماز شما هم هر وقت که دست به دعا میبرداریم ما فراموش نکنید در حق ما و فرزندای ما دعا کنید. خداوند باز هم همه بی فرزندو را صاحب فرزند بگردونه. کدامی که مشکلی داره مشکلش آسان بگردونه. کدامی که بیمار از خداوند شفای کامل عطا بگردونه شه. همه ما و شما را خداوند به آرزوهای دل ما برسانه. انا میخواد تماشابینا البته شما تا آخری نوار با ما باشید. حتما در کانال ما پادپیساtsiya کنین. ما به نهایت خرسند میشویم تماشابینا. رحمت کمی قرم دستگیری میکنیم. أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحب دي أنت هذا الصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام. السلام علیکم تماشابینان عزیز، خوش آمدین همه کسا به کانال ما. روزی همه شما بخیر باشن. امروز ما در یک روز استراحتی، روز یک شنبه ساعت من بلینچیک پختم. هم خیلی ماشاءالله اومدن که بلینچیکم دوکنه چه خوش آمدین. بهت خوش آمدین. امروز کودکا خانه شو بسیم برده بودم شونه. انا اد دوشی آبوزی کردن. там уже обе джурбы дай Мустафа میریختن با من میرفتم در لسنیцами پریدم داو. هازی ایو کتی مصطفی هر دوشان بلینچیک میخورن. ساعت 10 مدوزی ساعت 11 ده وای میروند тренировка. این پرنسس همون اینه. این تلفنی همیه همش تلفن دارم. فاطمه بوده تا دارم پلانشه دارم تلفن بسیار نمیتیم شکر که همی سادی که آمده بینم که اوجا کتی مصطفی پسیانه اینو رازبور کده می ایستنده. بینم که اوجا کتی همی اکش راست نگرفته سه بعد سرازو تلفونه میتیم شه. اینم خیلی مولتیکو با تماشا میکنه. فاطمه привет بگو. привет. فاطمه. Фатима, скажи привет. Фатима, скажи привет. Принцесс. Привет скажи. Ты принцесс. Фатима, скажи привет. Не, не Привет.
тамошобино имрӯз якта мирғи бигем телия мариноват кардам, чеснок, куркумаи чизе ёфтим яҷоя кардима, да танош да дарунош шакидима, да духовка мондмаш. Якм бора кардестам, хай хушрӯ омад, дальше видео мекунам. Агар хушрӯ наомад, бифаҳме ки хушрӯ наомад, сайда видео накард. Тамошобино ина ба фикрам ки мирғам тайёр шид, тонистимаш. Ҳоло бо ай духовка бигиримаш, бо кани даруноша бинем чӣ хел мода. Не ки лист ҷазибо чид, файлга мондам, бӯи сӯхтагӣ биромад, тарсидим, гирифтам. Хай шукронаи Аллоҳ хелие дорем ку ай Фаберлик жира тоза мекунам, я бор мешакиш, так тоза мекунам. Ҳоло бо ҳамин листа шута нишон метиҳам. Мирғак тайёр шид. Деҷа боша картошка бирем. Картошка бирем. тамошобино имрӯз сафар кутесам. Имрӯз тайёрӣ ба сафар дорум. Продукт омадам кӯда гирифта истам. Чӣ гирифтам инҷа? Фақат мевагӣ гирифта идем. Сироп, шир, помидор, бодринг, анор, инам хеле чизо гирифтам. Так, ҳози бо майдачакта то охира мегирам. Иншоаллоҳ ҳамин шав соати 4 саҳарӣ бояд ба сафар буром. Барои хонабинӣ сочи рафтесам. Ай ҳамунҷа хона мебинам, махкулам шид, ҳамунҷа мехарам, ҳама документоша туғри мекунам, ба пасари кӯдако мебиём, барои ки дар уҷа кӯдакбол надорам. Иҷода апам нигоҳшон мекуна, ама уҷада боша коруборуға мебинам. Инам халиам қанағз мебинам, дар дарунаш специалиам тай помидор вай мондагияку оливки. Беҳад бамаза. Инам хали гапу хабарои нав мода. Обязательно бо мо бошен, тамошо кунен, подписаться кардан фаромӯш накунен, лайк монен. Иншоаллоҳ видеоҳои ҷолибу хубтар аз пешаи баҳри шумо. тамошобинои анаин дастагули зебо аз наставники ман барои ман курьерский доставка кадай. Ма касалаштай ки будам, я дуруза бигем азам набуд. Барои саломатии ма дайнаҷа навистагиай. Я хочу пожелать тебе скорейшего выздоровления. Самое главное — это правильный настрой. Знай, что мы все любим и поддерживаем тебя. И всей душой верим в твое скорейшее выздоровление. Твоя любимая наставница. Ҳазор раҳмати калон манижаҷони қанду асал барои дастаи гулат. Эҷаи сафедакуш чӣ боша айми гулат чи? Инам бахайр тамошобина, бениҳоят гули розаи свежи, амхе живой. Бо фақат чихели доставкаи ҳастай ки рӯи ки кунам, дорушам ҳастай. Ҳоли доруша нагирифтам. Доруша ки рехтам ба пачкаш. Дору дора қатиш ки мақсад амин дастаи гул безеб нашавад. То 2 ҳафта, 2.5 ҳафтара меистад.